ابتدا میکنم به نام خدا که از دو حرف آفرید ارض و سما. نام حق بر زبان همه رانم که به جان و دلش همه خون. السلام علیکم دوستان عزیز، تماشابینای محترم. امروز من میخواستم که من و تو دیگر تماشابین نشویم. در کدام مسئله امروزه مسئله جدی، مسئله بسیار مهم، مسئله شوخی نه، بازی نه، مسئله чукбурӣ. он бача пӯсташа бурида мепартон ку дар як хел минтақаҳои мо чукбурӣ мегӯянд, дар як хел минтақаҳо хатна мегӯянд, хатнатӯй мегӯянд. умуман ба забони русӣ мешавад обрезание. барои чӣ ин масъаларо ман мехоҳам ки равшан созам ва атрофи ин масъала гап занам? барои ин ки ин масъалаи бисёр ҷиддӣ ва аз ҳама пеш ман гуфтанӣ ки ин канали шӯхӣ бозӣ не, канали развлечение не, канале ки не ки ман да ту гӯям ки азизи дилам дар ин канал подписатсия кун, мана поддержка кун, ҳаракатҳои ман барои ту, барои ҷамъият, ки иншоаллоҳ ки холисан лиллоҳ ҳам ҳаст. ва барои ҳамин гуфта будам, боз мегӯям, дар ин канал мисли хелин побосиҳо намешавад ки биё канали ман подписатсия кун. он одамое ки барои он одамҳо ҷамъияти мо, ҷамъияти тоҷикон муҳим, ояндаи вай муҳим ва мехоҳад ки аз ғуломии маънавӣ халос шавад, ин каналро тамошо мекунад ва ба ёру рафиқое ки фикр мекунанд ба онҳо бурда мерасонад ин роликоро. барои ман тамошобиное ки толика ғел зада, попкорна хӯрда тамошо мекунанд, чипс кати, кола зада, чунин дар кор не. тамошобиное фикр андеша мекардагӣ дар. ва мегузарем ба асли қазия, ба асоси обрезание, ба асоси чукбурӣ чӣ хелин моно ғулом кардан ва чӣ хелин оварда расониданд ки дар Қуръони азимушан худованд мегӯяд ки лақад халақнал инсана фи аҳсани тақвим, ман шуморо офаридам бо беҳтарини сурат. не ки мо ба он дараҷаи тупой шудем ки гирифтем фарзанде ки худо офаридагӣ, задем, буридем, партофтем ҳамон чизашро. барои чӣ? барои он ки мо ба ҳамин расму русуми нодуруста, расму русуми ифлоса, расму русуми ҳаром, расму русуме ки моно тупой мекунад, лох мекунад, ҷавшудро равшан кард, оварда мани хелин тараҷаи тупоӣ ба оварда расонид, мо ҳамин чиза пешгирӣ карда натонистем. акнуне ки ту метавонӣ пешгирӣ карда. ин чиз нодуруст, хатна кардан нодуруст, хатнатӯй кардан нодуруст, ҳамун чиза бурида парохтан нодуруст. барои чӣ? дар ин видео ман туро мефаҳмонам барои чӣ. якумаш ин ки ҳоз далел овардаман, далели қуръонӣ. дар қуръон худованд мегӯяд ки ошкор гуфта истодааст. сураи ватин: ман туро офаридам бо беҳтарини сурат. астаъизу биллоҳ. чаро ту бо аз пеши худ гирифта фарзанде ки худо офарид бо беҳтарини сурат, гирифта вайро мебурӣ? чаро? ба худат савол те.
ба худат савол те, барои чӣ? Ту чӣ аз худо дономӣ? Барои чӣ абризанӣ мекунӣ? Барои чӣ фарзанда ҳамихе мекунӣ ту? Дуюмаш ин ки барои чӣ вайро напурсида, вайам як одами зинда, вай фарзанд ҳам, фарзанди ту не, вай ғуломи ту не. Фарзанда гирифта пӯсташро мебурӣ. Чӣ ҳақ дорӣ? Вай чӣ ту соҳиби вай ми? Не. Вайро худованд ҳамин оилаи ту ба вуҷуд овард. Яъне ки вай амонати ту, вай ғуломи ту не. Ту ҳақ надорӣ вайро гирифта бурида парофтан ба чикашро, дингилашро. Ту ҳақ надорӣ. А вай пурсидимӣ? Не, напурсидӣ. Худсарона чаро мекунӣ? Барои чӣ? Барое ки дар ҳадис омад. Кадом ҳадис? ҳадис аснаванӣ доштми? Суннати пайғамбар мегӣ. Кадом суннат? Пайғамбар ҳамихел таваллуд шудан суннатӣ? Ту айни пайғамбарро проверка кардимӣ? Дар куҷо? Чӣ ба? Ҳамихел саволое додимӣ? Мани фарзанди манам калон ба воя расидагӣ накардам ман ҳамин чиза. Бале оилаам против ман шуд. Авлодҳои вайҳо ба зидди ман шуданд. Гуфтанд ту чӣ камбағал ми? Ту чӣ аз дигаро кам ми? Ту чаро пула жилет мекунӣ, тӯй намекунӣ, хатна намекунӣ? Лекин ман ба сари фикри худ истодам, барое ки ин кор дуруст буд. Дуюмаш ин ки сеюм доказательство. Касалӣ ҳаст. Касалӣ ҳаст ки ҳамун чӯк, ҳамун дингил рӯяшро пӯст маҳкам мешавад. Мана дар ин ҷо мебинед чӣ хелин пӯст маҳкам шуда истодааст ва вай наметавонад ки ҳамун барояд. Танҳо яъне ки меза карда метавонад, аммо вақте ки ба воя расид ҳамхоба шуда наметавонад. Ин касалӣ яке аз намудҳои дегенератсия, яке аз намудҳои таназзул, яъне ки носолим таваллуд шуд. Ба русӣ ин касалия номаш фимоз мешавад. Фимоз ду хел мешавад. Фимози ҳамхелин пӯсташ маҳкам ва рубцови фимоз мегӯянд ва фимозе ки ҳамхел пӯсташ маҳкам мешаваду, лекин стадии вазнинтар. Вайро толика оператсия кати ҳамхелин абризане кати ту метавонӣ удалит кардан. Алакун ту фаҳмида истоди ман ба чӣ оварда расонида истодам? Фарзандҳое ки ҳамин хел, инам як намуди носолимӣ. Ман дар вақте ки носолимия гап зада будам, ҳамин примерра наоварда будам. Афсӯс ки ҳамин фимоз ҳам як намуди носолимӣ. Вақте ки фарзанд ҳамихе таваллуд мешавад, ин худи худованд гуфта истодааст ки ту набояд ки оянда размножаться кунӣ, яъне ки аз ту фарзанд шавад. Барои он ки ҷамъият ифлос нашавад, ҷамъият дегенерат нашавад, ҷамъият таназзул наёбад, ҷамъият ҳаром нашавад, ҷамъият туппой нашавад, ту наметавонӣ ки фарзанддор шавӣ. Ин ту ҳамихе таваллуд шудӣ. А вақте ки ин бачая дар ҳамун майдакеш мегиранд, абризанӣ мекунанд, ҳамун пӯстро бурида мепартоянд, вай бача фимоз ё фимоз не, ту аллакай намедонӣ. Он марде ки духтарашро ба шавҳар медиҳад намедонад ки вай шавҳари вай солим аст, ҳамун бача солим аст ё фимоз буд вай, ё ин ки ҳамхелин касалиҳо дошт, намедонад. Барое ки ҳамаро мо чӣ кор мекунем? Дар майдакеш бурида мепартем. Солиму носолим фарқ намекунад. Ҷамъият хароб мешавад. ҷамъияти мо хароб шудми? Ҷамъ шуду равшан шудми? Ана ҳамин натиҷаи абризани, натиҷаи ҳамун чизро бурида партофтан ба чӣ оварда мерасонад? Ин шӯхӣ не, ин бозӣ не. Дуюмаш ин ки вақте ки ҳамун олоти мардина ба пӯсташ истодааст ку, ҳамун пӯсташа тагаш ба
ҳамхе як слизисти ҳамун чиз мебарад, худаш ҳамун вентилятсия мекунад, ҳамун головкеш ба як чизи камтара равғанӣ жирненький сафед ва я смигма мегӯянд бо забони яъне ки илмӣ. вай как смазки ҳамун палавои член гӯем, ҳамун олоти мардина вазифаи худро иҷро мекунад. вақте ки ҳамун пӯст баъд вақти пеш аз ҳамхоба шудан ҳамун пӯст боло меравад ва ин уже ҳамун калаи олоти мардина уже рӯған кардагӣ ҳамун смигма сафед ҳамун алакаҳои тайёр аст, яъне ки бо алоқаи ҷинсӣ. ин ҳамашро худованд пешгирӣ пешбинӣ карда офаридагӣ аст. не ки ту то ҳамин дараҷаи тупой шудӣ ки хиёл кардӣ ки ҳамин чиз дар кор не, мо ин чизро бурда мепартоем. лек дар инҷа бо ишо одно но ҳаст. вақте ки одам фимоз мешавад, ҳамун манин головки член маҳкам мешавад, ана ҳамун смигма ҳаст ку ҳамун яъне ки виделения, равғане ки виделятсия мекунад худи организм барои смазки ҳамун олоти мардона, баъд ҳамунҷа ба ҷамъ шудан мегирад, чихе ки пӯст кушода намешавад ку охир. баъд воспаление шуда бача азоб кашидан мегирад. барои ҳамин бачаҳое ки касалӣ буданд, фимоз буданд, яъне ки ҳамхел дард доштану азоб мекашиданд, ҳамонҳоро пӯсташонро мебуриданд. аз ҳамон ҷо ин пайдо шуд, яъне ки бачаҳои носолима пӯсташа мебуриданд. баъд вай ки пӯсташ ки тоза шуд, аллакай вай яъне ки чӣ ҳамун смигма ҷамъ намешуду, вай бача азоб намекашид, яъне ки воспалительни процессҳо намерафт. фаҳмидӣ? то чӣ дараҷа мо она оварда расониданд ки мо аллакай таваллуд мешавем мисли ғулом, яъне ки таваллуд мешавем, моро бурида мепартоянд аллакай. моро на падар на модар ягон кас намепурсад ки бачаам, мумкин аст ман ҳамин пӯсти туро бурида партоям. ин чизро мало того что бурида мепартоям, бо қонунӣ кардам, дар ислом даровардам. ислом ба даровардан ману туя тупой карда ки как будто это всё разрешено. фаҳмидоси? до какой степени мо в обществе ложный ба зиндагӣ мекунем. чорумаш ин ки ҳамон олоти мардона ба головки половой член ба бисёр зиёда аз 5000 нервни окончаниyaҳо омада аз мозг импулс нервни окончаниyaҳо омада ҷамъ мешавад барои ҳамин головки половой член, яъне ки олоти мардона чувствительный барои ҳамин ва импулс ба мозг меравад, аз ҳамон ба мозг. ва он вақте ки ҳамон чиз буридагӣ аз майдакеш мебурӣ бачая, якумаш ки таназзул ёфтагӣ бачая ту скрывать мекунӣ, яъне ки уже бача аниқ карда намешавад ки вай дегенерат ҳаст ё не, яъне ки аниқ карда намешавад ки ба ҳамон духтари солиматро бидиҳӣ ё не. ҳамида истодаӣ? дуюмаш ин ки аллакай вақте ки ҳамон пӯстро бурида парофтам, вай бача азабочӣ намешавад ҳамин секс кадӣ. ҳамон мисол буридагӣ пастаянна ҳамон головки половой член, яъне ки чиз ба мерасад, вай ба мерасад, импулс рафтан медарад мозг ба ва мозги одам ҳамин вибратсияш пасттар мешавад, яъне ки бисёртар аз ҳамин чизҳо фикр мекунад, чизҳои фаҳшу фоҳишагию чизҳое ки ҳамин чиз ба грубо говоря шаҳвоният
алоқа дорад. Ана дар куҷо? Сарчашма. барои ҳамин агар ки мо хоҳем ки ҷамъияти мо тоза шавад, обод шавад, нек шавад, доно шавад, ҳаминро мо бояд ки аз байн бубарем. ин чизи ҷиддӣ, чизи шӯхӣ не, чизи бозӣ не. худат андеша кун, худат фикр кун. далели ҳаққаша ман да ту нишон додам. сураи Тин оёти 5 фикрам. сураи 94 ё 95 оёти 5. бо ман инҷа оятша мемонам дар Қуръон. оёту суреша. ман медонам баъди ин навор шумо ҳама бар зидди ман мешавед. барое ки шумо тамошобин, шумо намехоҳед фикр кунед, намехоҳед савол диҳед ки ман ин гапро барои чӣ гуфтам. ту намехоҳӣ аз ман пурсӣ ки эй бародар ё ин ки ҳариф, барои чӣ ту ин хел фикр дорӣ. ту фақат санг мезанӣ. ту фақат мегӯӣ ки ин чӣ гуфтааст, ин аз куҷо пайдо шуд бо ин шайтон. ту барое ки дигар намехоҳӣ ки ҷамъият дигар шавад, намехоҳӣ ки аз ҷо хезӣ ё ҳаракат кунӣ, намехоҳӣ ки барои ҷамъията фоидаеш ё он кор кунӣ. ту фақат мехоҳӣ ки хӯрӣ хоб равӣ, фаҳмо ғелзанию хиромӣ. ҳатто он вақте ки мо ихел ҳастем, беҳбудӣ ба ҷамъияти мо намешавад. то он вақте ки мо тамошобин ҳастем, то он вақте ки мо фақат комфорти худомон мекунем. фақат мехоҳӣ ки ту худат тинҷ бошӣ. коракат тинҷ бошад, оилаи тинҷ бошад, ишкамал сер бошад, шуд. дигарои ту задагӣ ҳастӣ. барои ҳамин ҷамъият дигар намешавад. ту мегӯӣ ки мард реша гирифтанаш нодуруст, зана қош чинданаш нодуруст, марда татуировка кардан нодуруст. барое ки ин дигаргунӣ бадани одамро медарад. ане ки ин пӯста бурида парофтан дуруст будастви? инам дигаргунӣ мешавад бадани одам. разъи навсигда. чӣ ба ин дуруст будасу? татуировка мумкин не, ҳатто реш гирифтан нодуруст. савол те худат. Худоҳофиз.